Салому алейкум бародаро, умедворам ҳама каса сӯзен хубен. И бародаре ки мебинед Айшари Исуро. Тақрибан як моҳ зиёд мешавад ки бародар беному нишон. Шумо хоҳиш кардан мешавад ки мақсад дар куҷое мебинед ин бародара. Ба ҳамин номерое ки зери наворда мемонед, ба ҳамин номеро ҳатман занг бизанед, бигӯед ки мақсад дар куҷо дидемш. Номеро +7 937 678 87 88. Илтимос бародаро дар куҷое мебинед, ҳатман занг бизанед, бигӯед ки мақсад куҷо даста нестай. Худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Хориву зориро набинед. Ҳар куҷое бошен набошен, саломат бошен. Баъд касое ки дар канал обуна нестанд, ҳатман обуна шаванд, мақсад подписатсия кунанд. Дар видео лайк монед, мақсад чи қа лайк бисёр шаванд, ҳамун қаводан бисёр навора мебинем, мақсад и бародара тезтар меоем. Зиндаву саломат бошед. Як ҷавон ташаккур ба диққататон.